дар ин гӯша натиҷаи заҳмат ва самараи деҳқонони мардуми ноҳияи зебоманзари Нуробод аст, ки воқеан бо ҳамон заҳмати содиқонаи худ тавонистанд, ки ин гуна маҳсулотҳоро хуб омода созанд ва пешниҳоди ҷомеа гардонанд. Ва инҷо мебинед дастархоне, ки мардуми ноҳияи Нуробод, махсусан бонувони ноҳияи Нуробод омода карданд, ки бо ҳамон шириниҳои зебо, бо ҳамон нонҳои зебо воқеан як хоси дигаре дорад, як меҳру муҳаббатро ба худ ҷалб месозад ва бисёр ҳам болаззат ҳам ҳаст. амихел саломат бошед дӯстони азиз. кулчае ки айни ҳол шумо мебинед танҳо кулчае ки хоси мардуми ноҳияи Нуробод аст ва мо мечашем ва лаззаташро ҳатман ба шумо баён мекунем ва баъдан суҳбатро бо сокинони ноҳияи Нуробод оғоз мекунем. дар ҳақиқатан дӯстон болаззат аст. бинандагони иззатманд, айни ҳол мо дар гӯшае қарор дорем, ки сокинони ноҳияи Нуробод ин гӯшаро омода карданд ва ба намоиш гузоштанд. Ва мо суҳбати хосе дорем бо намояндаи ноҳияи Нуробод Ҳомидов Абдуҷамил. Хуб салом. ва алайкум ассалом. биёед бигӯед, ки шумо ба ҷашни меҳргон ба қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе чӣ чизҳоро омода кардед ва пешниҳод намудед? мо ба ҷашни меҳргон бо иди бузург бо дастоварди хуб ба шаҳри Душанбе омадем. маҳсулотҳои хоҷагии ҷангалро ҷамъоварӣ кардем, маҳсулоти хуб гирифтем. имсол ина ба намоиш гузоштани мо ина маҳсулотҳои ноҳияи Нурободон аз олучаи кӯҳӣ сар карда то дулонаи кӯҳӣ, то зелоли кӯҳӣ, хохаша, нӯшобуҳоша ина мо ба мардуми Душанбешаҳр маърифӣ мекунем. беҳтарин марҳамат ина ба ватани мо ина мисол шудае, ки дар мо мероянд гиёҳҳои шифобахш ҳастанд, ки аз ҳар намуди гиёҳҳо то 43 намуди гиёҳҳо мо инҷо дастовар кардем, овардем ба мардуми Душанбешаҳр маърифӣ метунем. марҳамат. олӣ, беҳтарин. ва албатта инҳо танҳо барои намоиш нестанд, фикр мекунам, ки барои фурӯш ҳам гузоштаед. амихел марҳамат кадмеда, ки дар кор боша барои давонокӣ ина олучаи кии, ина дулонаи кии ёра мефурӯшем, ҷамъоварӣ кардем барои халқи бузургмон, ки дар кадме ки дар кор боша барои ягон касалӣ, барои ягон беморӣ. марҳамат ина дастовардо 9 намуди ҳамин чиз меваи хушк, 11 намуд татум меган як алафа, ки дар иҷоҳо намешавад. вай дарахтай дар ноҳияи мо як миқдори 80 гектар замин ҳамин чиз дорем. ҳамин татум ҳамеша муваффақ бошед. ва дӯстони азиз, дар баробари меваҳои хушк инчунин меваҳои сабзу тар низ ба намоиш гузошта шудааст, ки айни ҳол наздик меравем. ина мисол бигирем, ина кабдои ноҳияи Нуробод, ина қалафурти ноҳияи Нуробод, себи ноҳияи Нуробод, ана булғорӣ, ина помидор, ина бодринг, пиёз, лаблабу, картошкаи ноҳияи Нуробод, аз тамини намуди зағир, нахӯд, ина гандум, ҷав, савзӣ, ина капут, ай ҳама беҳтарин чиз намаки кӯҳӣ. беҳтарин, аҳсан. барои мардуми Тоҷикистони мо шакарову мегем, хуртову мегем, дар болои тавақ мемонӣ аҷоиб чиз. беҳтарин. шумо шахсияти таҷрибадор ҳастед ва бигӯед, ки ҷашни меҳргон дар замонҳои пеш чӣ гуна таҷлил мегардид? акид дар замонҳои давраи пешда мардум камбағалранг буданд, дар ин болои бом, дар он болои бом як тавақ, ду тавақ авқот тайёр мекарданд, 10-12 каса файрон мекарданд. ҳамин ҷашнҳоро ҷашн мегирифтанд. ин ҷашн аз бобиҳои мо мондагӣ, аз қадими аёми мо мондагӣ, меҳбат бояд, ки мо ин ҷашн бигирем. беҳтарин. ҷашни меҳргонро ба шумо ва ба тамоми мардуми сарбаланди ноҳияи Нуробод таҳният мегӯем. ина ба шумо таҳният мегӯем, муборокбод мегӯем, ба халқи Тоҷикистон муборокбод мегӯем. саломат бошед. зинда бошед. бинандагони иззатманд, дар ин гӯша ҳунармандони ноҳияи Нуробод бо таронаҳои зебо таби рӯҳияи мардумро болида гардонда истоданд, ки айни ҳол мо меравем ба ҳаловат мебарем. дӯстони азиз, меравем.
احسن و آفرین به هنرمندان. واقعا هم خیلی جالب سرودها زمزمه کردن و یادرس میشویم که انهمین گونه آراستن خانها، خوردن خوراک‌های ملی با سراییدن انهمین گونه سرودها واقعا هم لذت مخصوصی خود را دارد. جشن مهرگان را به کل مردم شرفمند تاجیکستان، مخصوصا به ساکنان ناحیه نورآباد تهنیت میگیم دوستان عزیز.